салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони азиз. Бародарон имрӯза наварда якта мотор ва 10та мошинҳои фурӯшӣ ҳастанд ки мошинҳои Astra G Caravan, Astra F Hatchback ва Sedan, Opel Zafira ваз Niva ҳастанд ки бародарон дар комментария хоҳиш кардагӣ буданд. Бародарон видеоро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред, дар комментария нависед ки ба шумо кадом намуди мошинҳо дар кор ҳастед. Дар видеои оянда ҳатман пешкаштон мегардонем. ва касоне ки чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошанд метавонанд дар номраҳои имо WhatsApp мо ки дар рӯи экран мебурояд сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. мо боша видеонаварро сар мекунем, то охираш тамошо кунед, аз нархҳои мошинҳои имрӯза бохабар шавед. нархҳо бародарон нархҳои хатчбегҳо аз 16 000 сомон сар мешаванд. ва касоне ки дар канали мо ҳастанд хоҳиш мекунем обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо WhatsApp-атон поделитсия кунед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайк поделитсия карданатон аз дастгирии шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешашаи мо ҳастай. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. мотори фурӯшӣ бародаро аз газ 53 ҳастай ки газ 53 рам худаш ҳастай. агар маслиҳатҳо туғрӣ гиранд, газ 53 рам фурӯхта мешавад. мотор мегӯяд состояниш беҳтарина, ягон камбудӣ надорад, пол оборота заводид мешавад. нархша 6000 сомон мегӯяд. харидори аниқ боша бо арзонашам мекунад. қарор дорад дар ноҳияи ёвон бародаро, рақамаш рӯи экранда мебуроянд. марҳамат занг занед, маълумотҳои дигара аз худи соҳиби мотор дастрас кунед. Opel Astra G Caravan аст бародаро ки соли барояш 1999, сӯзишвори танҳо бензин, кузов универсални, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин беҳтарина мегӯяд, ягон камбудӣ надорад. мотор, коробка, ходовой ҳамаш 100%. фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ, фавран фурӯхта мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 50 000 сомон мегӯяд. харидори аниқ боша бо арзоншам мекардай. касоне ки харидор ҳастанд, рақамаш рӯи экранда мебурояд. марҳамат занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. бародароне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо WhatsApp-атон поделитсия кунед. раҳмат бародаро барои дастгириятон. Opel Astra G Caravan, соли барояш 1999, сӯзишвори газу бензин, кузов фургон, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. газу бензин кор мекунад. мотор, коробка ҳамаш 100%. яксола ҳуҷҷат. сроочно фурӯхта мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 30 000 сомон мегӯяд, бо арзоншам мекунад. рақамаш рӯи экранда мебурояд. мегӯяд илтимос беҳуда занг назанед, харидори аниқ занг бизанед. Opel Astra F, соли барояш 1993, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати миёна қарор дорад. бародаро мошин 1-2 солчики кор фаҳмидагӣ нестай. документҳошам буд шудагиай. фавран фурӯхта мешавад. бародар да сум дар кошида беморӣ доштаянд. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 16 000 сомон мегӯяд. харидори аниқ боша бо арзоншам мекунад. марҳамат рақамош рӯи экранда мебурояд. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. касоне ки харидор ҳастед, ҳамин мошини бародар харидорӣ кунед ки бародар да срочно пул дар кор шудагиай. Opel Zafira, соли барояш 2006, сӯзишвори газу бензин, объём мотораш 1.8, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. мотор, коробка, ходовой ҳамаш 100%. газу бензин кор мекунад. фавран фурӯхта мешавад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Лахш, яъне бародаро Ҷиргатол. нархша 53 000 сомон мегӯяд. ҷои мешидагиаш ҳастай. рақамаш рӯи экранда мебурояд. марҳамат занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед.
бародарон хемошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, метавонед дар номрои имо ватсапи мо сурат ва маълумотатон равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. Opel Astra F соли бароиш 1994, сӯзишвори газу бензин, кузов хачибек, объёмаш 1.6 коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мотор камтар кор дорад. Коробка ходовои балонош 100% ҳастанд бародаро. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нарша 18 000 сомон мегӯяд. рақамаш рӯи экрана мебурояд. марҳамат занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара айхиди соҳиби мошин дастрас кунед. Opel Astra F соли бароиш 1992, сӯзишвори газу бензин, кузов хачибек, объёмаш 1.6 коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ мега қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. мотор, коробка ходовои ҳамаш 100%. раднои краска, салон тоза, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 16 000 сомон мегӯяд. харидори аниқ боша, бо арзоншам мекунад. касоне ки хачибек хариданӣ ҳастанд, рақамаш рӯи экрана мебурояд. марҳамат занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара айхиди соҳиби мошин дастрас кунед. Opel Astra F соли бароиш 1996, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.6 коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин состояниш беҳтаринай. мотор, коробка ходовои ҳамаш 100%. 4 та баллони нав, аккумулятори нав, ягон камбудӣ надорад. танҳо ҳуҷҷатҳош буд-шудагианд. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 29 900 сомон мегӯяд. бо арзоншам мекунад. вариантҳои арзишиам ҳастанд бародаро. рақамаш рӯи экрана мебурояд. марҳамат занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. Opel Astra F соли бароиш 1995, сӯзишвори танҳо бензин, кузов седан, объёмаш 1.6 коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. тонировкаҳош 5 моҳа муҳлат доранд. ҳуҷҷатҳош бошад 1 сола. мошин состояниш беҳтарина. ягон камбудӣ надорад. мотор, коробка ходовои ҳама 100%. 4 та баллони нав, аккумуляторашам мегӯяд беҳтаринай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 30 000 сомон мегӯяд. бо арзоншам мекунад. рақамаш рӯи экрана мебурояд. занг занед, маълумотҳои дигара айхиди соҳиби мошин дастрас кунед. бародарам хемошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. ВАЗ Нива соли бароиш 2000, сӯзишвори танҳо бензин, кузов хачибек, объёмаш 1.7 коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 100% мегарда. ягон камбудӣ надорад. танҳо мешинӣ ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 20 000 сомон мега бародаро. срочна сум дар коштагиай. харидори аниқ боша, бо арзоншам мекунад. марҳамат рақамаш рӯи экрана мебурояд. занг занед, маълумотҳои дигара айхиди соҳиби мошин дастрас кунед.
вазни ва соли бароиш 1988 сӯзишвори танҳо бензин кузов хачибек объёмаш 1.7 коробка педачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин 100% кор мекунад, ягон камбудӣ надорад. Мотор, коробка ходовой ҳамаш 100%. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақшаш 30,000 сомон мегӯяд, бо арзоншам мекунад. рақамаш рӯи экрана мебурад. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтар аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. бародарон, ин ба 10 та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. ҳамин хел мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, метавонед дар номраҳои имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеоиморо дар имо ватсапатон поделиса кунед. раҳмат бародаро, барои дастгирӣ, барои лайк поделиса карданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешраи мо ҳастай. хайр то видеоҳои оянда.